салому алайкум бародарони азиз. ташаккури зиёд барои лайку комментариҳое ки дар зери видеоҳои мо мегузоред. аз шумо чизе намеравад, аммо ин амали шумо ба мо мотиватсияи калон медиҳад ва мо кӯшиш мекунем ки зуд видеоҳои ҷолибро пешкашатон кунем. дӯстон, тинкофф барои мизоҷонаш имконияти калонро пешниҳод кард. шумо корти тинкофф блекро фармоиш медиҳед ва хизматрасонӣ барои шумо бепул шуда иштирокчии бурд намудани маблағи калон мешавед. онҳо картаро то ҷои истиқомататон оварда медиҳанд. бо воситаи картаи тинкофф шумо метавонед ба тоҷикистон то 20 000 рубл бе комиссия маблағ равон кунед. барои иштирокчӣ шудан то 15 март вақт доред. худи ҳозир дар омада фармоиш диҳед. мо дар комментария силкашро гузоштаем. пас аз 2 рӯз 4 варзишгари маъруфи тоҷик дар турнири SA 153 баромад хоҳанд кард. давлатманд чӯпонов 10/3 дар ин турнир бо варзишгари брезилиягии Карлос Спартас 21-5, Анис Ёқубов 5-1 бо Асан Сапарбай Улу 3-0, Абдулҳамид Давлатов 7-3 бошад бо Элхан Мусаев 9-1 ва варзишгари маъруфи кишвар ки ин сеюмин ҳарифаш мебошад иваз шуд Фаридун Одилов 15-2 бо Наталисио Фило 19-7 во мехӯранд. турнир дар Москва барпо шуда соати 17:00 ба вақти Москва оғоз мешавад. ба ҳама варзишгарон муваффақиятро орзу мекунем ва умедворем ки дар ин муҳорибат дастболо мешаванд. барои дастгирии ин варзишгарон лайкро ба мисли Лоиқ Раҷабов тейкдаун занед. рӯзи гузашта варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов дар UFC дебютии худро гузаронид ки ҳарифи худ Эстефан Рибовичро бо тасмими доварон шикаст дод. Лоиқ аз рӯи шумораи тейкдаунҳо дар аввалин набард пас аз Ҳабиб ва Шон Штрек дар ҷои сеюм қарор дорад. инчунин Лоиқ дар байни дебютантҳо ягона рекордсмен мебошад. ҳеҷ яке аз ҷанговарони вазни сабук дар муҳорибаи аввалини худ дар ташкилоти UFC ин қадар тейкдаун анҷом надодаанд. ҳола бошад гонорари баъзе иштирокчиёни UFC 285-ро пешниҳодатон мекунем. Ҷон Ҷонс $7 миллион, Сирил Ган $1 миллион 200 000 $, Алекса Грассо $242 000, Валентина Шевченко $542 000, Бо Никал $81 000, Шавкат Раҳмонов $171 000, Джефф Нил $101 000, Лоиқ Раҷабов $64 000 барои иштирок дар ин турнир ба даст оварданд. дирӯз Нурулло Алиев аввалин варзишгари тоҷик дар UFC пас аз ғолибият бар зидди Рафаэл Алвес ба Тоҷикистон баргашт. ӯро дар душанбе бисёр хуб пешвоз гирифтанд. бояд гуфт ки Нурулло Алиев пас аз ғолибият дар турнири Dana White Contender Series бо ширкати машҳури ҷаҳон UFC шартнома баст ва дар аввалин муҳорибаи худ даст боло шуд. дӯстони азиз, ин буд видеои омода намудаи мо аз ҷониби ман. то видеои баъди шоду пирӯз бимонед.